Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини самонаи РАХШ ТЧ. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинҳои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Мошинҳои арзон ҳастанд ки аз 7000 сомон сар мешаванд ва мошинҳое ки объёмни сечка ҳамаи намудаш ва мошинҳое ки алиши ҳам ҳастанд бо хона ва бо мошинам алиш мекунем гуфтагӣ. Хоб видеонавора дӯстон то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависен ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар корем. Мо дар видеои оянда мошинҳои гуфтагитонро ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо мошини фурӯшӣ дошта бошед ки хона, замин, квартира барои реклама кардан, метавонед ки дар номерои имо ватсапи мо роё кунед. Мо дар видеои оянда реклама мемонем. Курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 155 сомон ё 50 дирам. Аз шумо хоҳиш мекунем ки агар имконият дошта бошед видеонавори моро дар имо ватсаптон поделиса кунед. Мо бошад навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ. Хоб, якум мошини фурӯшӣ мо дӯстони азиз ҳастад Mercedes-benz Е классае ки соли барояш 2003 солае ки судишуриш бензини холия мошин уман газетаги неста объём мотораш 2 литра коробкаш автоматай мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад ки дарош электропакетай кондитсионер дорад кор мекунад 1 сола ҳуҷҷат 4 балони нав диска мошин обшим 100% ки ҳамаша дорад кожини салон қоидавӣ. Хоб, мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохтар, фақат варианти алиши ҳастай бо хонакати хонаи квартираи фарада дар шаҳри Кулоб бошад, яъне ки тоқа алиши. дӯстони азиз, кадомитон агар хона дошта бошен ай шаҳри Кулоби квартира алиш мекунем гуфтагай болоиш чанд сум дар кора ба шумо метиян, яъне ки болоиш сум метиян гуфтагай. рақамушон ҳастай, метавонед ки дигар маълумоти пуррашро аз худашон гиред. марҳамат. мегзарем ба дими мошини фурӯшӣ. хоб, дими мошини фурӯшӣ ҳастад дӯстон Mercedes-benz С классае ки объёмни сечкаи беҳтаринай соли бароишуш 1998 солае ки судишуриш бензин газ дорад кор мекунад, гази евро 4 дорад. объём атош 8 литр коробкаш механика мошин дар ҳолати хуб беҳтарин қарор дорад. 4 балони нав 4 дискаи рамашкаи заводскои худош. хоб, 8 моҳи дига ҳуҷҷат электропакет оинаҳош ва люк дорад. дӯстони азиз, сайзияни мошин беҳтарина, фақат алиш мешавад бо сечкае ки кондитсионер дошта бошад, яъне ки ҳамин мошин ғайра кондитсионер ҳамаша дора гуфтаги ҳамин ака, яъне ки мошин дасти як одам нагаштаги ҳастай. кадомтон агар сечкаҳое ки кондитсионер дошта бошад объёмни бошад болоиш сум метавонем гуфтаги алиш мекунем, яъне ки агар коробкашам автомат бошад бо беҳтарини бад мешавад. марҳамат дӯстони азиз, кадомтон агар ҳамхали вариант доред на рақамҳои ака ҳаста метавонед дигар маълумоти пурраша аз худашон гиред. марҳамат. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. хоб, сеюм мошини фурӯшӣ ҳастае ки чӣ хеле бардро хоҳиш карда будам BMW сериясае ки соли бароишаш 1991 солае ки судишуриш бензини холия объём мотораш 2 литраи коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби техникае ки дӯстон 4 диска 4 балони миёна электропакет мошин 100% поли худ маладиёжинае ки бардро хоҳиш кардан ки арзон шамонем. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 18000 сомонӣ ки бозам савдо мешавад. кожини салон ҳамаш 100%. рақамушон дар поини видео ҳаст. кадомтон агар харидоро бошед ин рақамушон метавонед дигар маълумоти пурраша аз худашон гиред. марҳамат. шумо агар ҳамхали мошинаи фурӯшӣ дошта бошед ки хона, замин, квартира чизе ки барои реклама дошта бошед, метавонед ки дар номерои имо ватсапи мо роё кунед. мо дар видеои оянда дӯстон рекламаи чоткаш мекунем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. хоб, чорум мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастад дӯстон ваз 21014 ҳастае ки маладиёжини советский. дӯстони азиз, чӣ хеле ки шумо мехостен соли барояш 2004 солае ки судишуриш бензин газ дорад кор мекунад объём мотораш 1.5 литри простой ҳастае коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. 4 балони нав 4 дискаи четенҷи ба задаги ҳастае. хоб, танировкаш қати ҳуҷҷаташ 8 моҳи дига мондагӣ ки мега матоша нав кардем. хоб, электропакет дорад дӯстони азиз, мошин 100% бо пулт мега дарошҳоӣ мешавад, яъне ки пӯшидагӣ задагӣ надорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 18000 сомонӣ ки бо камтари дигам арзон мекунем. свети радноиш сиёҳае. марҳамат. рақамушон ҳастае ки агар ягон маълумотиш ба шумо лозим бошад метавонед ки дигар маълумотиша гирен ва шумо чӣ мошине ки дар кор бошад дар комментари нависед ки то чанд сомона кадом солош чӣ хел мошин. мо дар видеои оянда мошинаи гуфтагино ҷудо карда пешкаштон мекунем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. хоб, панҷум мошини фурӯшӣ ҳастад дӯстон Opel Vectra ҳастае ки соли бароишаш 1990 солае ки судишуриш бензин газ дорад кор мекунад объём мотораш
як 6 литри простой аст. Коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 дараш ручной аст дӯстони азиз, яъне ки электропакет надорад. 4 та диска, 4 та балои нав, хадавой. Мошин 100% мега нашуд ҳуҷҷат ягон маълумот нест. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Хуросон фурӯхта мешавад бо нархи 13500 сомонӣ ки боз савдо мешавад. марҳамат, мошини беҳади бад арзон аст бардорон. агар кадомтон харидор бошен, на рақамошон аст, метавонед ки дигар маълумоти пурраша аз худашон гирен. марҳамат. шашум мошини фурӯшӣ. хоб шашум мошини фурӯшӣ аст дӯстон ки Opel Astra J аст ки чӣ хеле дӯстон мехостанд ки арзоноша монӣ ва састияни беҳтаринша. соли баришаш 2000 солае ки судишвариш бензин газ дорад кор мекунад. абиё мотораш як 6 литри простой аст. коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. свети раднои хучанд дӯстони азиз, 4 та дискаи рамашка дорад, 4 та балои нав, кондитсионер дорад кор мекунад. кондитсионерш мега 100% кор мекунад. нашуд ҳуҷҷат ягон маълумот нест дӯстони азиз. хай кадомтон агар харидор бошен дигар маълумотша мегирен. айни ҳол қарор дорад мошин дар пойтахт дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 36500 сомонӣ ки боз савдо мешавад. мошин састияни вагония. марҳамат, рақамошон аст дӯстони азиз. кадомтон агар ягон маълумотша ва шумо фаҳмон бош агар гирен, дар рақамошон занг занед, дигар маълумотша аз худашон гирен. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. хоб ҳафтум мошини фурӯшӣ навбатӣ аст бардорон. Opel Vectra A я тайдига аст ки арзонак аст. соли бароишаш 1990 солае ки судишвариш бензин газ дорад кор мекунад. абиё мотораш як 6 литри простой аст. коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 та балони миёна, 4 та калпокои худаш нашуд хадавои ҳуҷҷат ягон маълумот нест бардорон. хай дигар маълумотша аз худашон мегирен. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ дар Ленский район фурӯхта мешавад бо нархи 13000 сомонӣ ки бозам савдо мешавад. марҳамат, рақамошон аст. метавонед дигар маълумоти пуррашро аз худашон гирен. шумо агарам хали мошинои фурӯшӣ дошта бошед ки хона, замин, квартира барои реклама кардан, метавонед ки дар номери имо ватсап рӯй кунед. мо дар видеои оянда реклама мемонем. агар ба шумо мошини фурӯшӣ дар кор бошад, яъне ки барои шумо монем, дар комментар нависед ки кадом солош то чанд сомона аз кадом шаҳр, мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. хоб ҳаштум мошини фурӯшӣ аст бардорон азиз ки Daewoo Nexia аст. соли бароишаш 1994 солае ки судишвариш бензин газ дорад кор мекунад. абиё мотораш як 6 литри коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошина мега нав дуруст шуд, мега мотор кардаги аст. мошина маҷош 100% аст. танировкаи ахибаш мега то охири ҳамин моҳа танировка дорад мега. хоб айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Турсунзода дӯстони азиз бо фурӯхта мешавад бо нархи 11000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад мега ва вариантҳои алифӣ ҳам дорад, яъне ки мошин дар шаҳри Регард аст. марҳамат, беҳади баъд мошин арзон аст. састияниш беҳтарин дӯстони азиз. дигар маълумотша аз худашон мегирен. ҳуҷҷатҳои солонаш мега бучтаги аст, яъне ки мошин налогаш ҳаст. хоб марҳамат, вариантҳои худтонро пешниҳод кунед. вариантҳои харидортон ё ки алифитонам мо бошад наворро давом медиҳем. лайкотонам монед дӯстони азиз ва хоҳиш мекунем ки ҳамин видеонавори моро дар ватсап имотон падриса кунед. хеле кори хуб мешавад. раҳмат барои дастгириётон. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. хоб наҳум мошини фурӯшӣ аст дӯстони азиз. чӣ хеле ки шумо мехостед Opel Vectra B аст ки сотка соли бароишаш 10000 солае ки судишвариш бензин газ дорад кор мекунад. абиё мотораш як 6 литри коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 та балони нав, 4 та диска, хоб хадавои нашуд ҳуҷҷат ягон маълумот нест. пӯшидагӣ надорад. састияни беҳтарин аст. қариб вагония. хоб айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ дар Ленский район мешавад фурӯхта мешавад бо нархи 34000 сомонӣ ки бозам савдо мешавад. гуфтаг яъне ки муомилаи хуб дорад. хоб кадоме ки харидори аниқ бошад дӯстони азиз, рақамошон дар поини видео аст ки метавонед муроҷиат кунед ва маълумотҳои 100% аз худашон гирен. шумо агарам хали мошинои фурӯшӣ дошта бошед, хоҳед реклама кардан, дар номери имо ватсап рӯй кунед, реклама мемонед. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. хоб даҳум мошини фурӯшӣ аст дӯстон. Toyota Corolla аст ки чӣ хеле бардорон хоҳиш карда буданд. соли бароишаш 2009 солае ки Дубай аст дӯстон. судишвариш бензини холӣ, абиё мотораш як 8 литри коробкаш автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 та диска, 4 та балони 80% дӯстони азиз. мошин мотор коробка ҳамаш 100% мега ки фақат ин камбудиш камтар, бампери пеши ақибаш камтар краска мега. агар хоҳен краска мекунед, нахоҳен намекунед. дигар маҷош 100%.
خب این حال قرار دارد در شهر دوشنبه فروخته میشد با نرخ 59500 سومانی که باز کمتر دیگه ارزان میکنیم. گفتگه سفید رنگ‌های سفید کانسنر الکتروپاکت همش هست. ماشین 100% میگه دیگه همه جاش. خب رقمشون هست دوستان عزیز، اگر کدومتون خریدار باشه ماشین به حد ارزان این خیلی نرخ ماشین یافتن قینه. اگر که یگم معلومات دیگه خواهید میتونید زنگ زنید دیگه معلومات از خودشون گیرین. میگذره به 11 ماشین فروشی. خب 11 ماشین فروشی از برداران دایوو لاستی هست که سالی باریشش 2005 سالی که سودش فروش بنزین گاز رات کار میکنه. ابی موتورش 1.8 لیتر کاروبکاش مکانیکای. ماشین در حالت خوبی تکنیکی میگن صاحب شد. خیلی کم ملیچوف که در تنش کولدرکی خیلی جوش سراپینا دور خیلی خیلی ختون دیدیم مردم عزیز. خیلی اگر که گیرین خیلی ختون دالشی میکنین. ماشین 4 تا بالون میونه، 4 تا دیسک دور افتاده، کانسنر همش کار میکنه، الکتروپاکت هست. این حال قرارداد در شهر دوشنبه فروخته میشد با نرخ 20000 سومانی که باز سودا میشه. گفتگه ماشین به حد ارزونه 20000 سومانی که خیلی کم تا اگر از خودش میکنه ماشین چوت میشه. و مرحمت رقمشون هست که میتونید دیگه معلومات از خودشون گیرین. اگر شما میرین خیلی ماشینای فروشی ارزونک داشته باشین که خونه، زمین، کوارتر برای رکلام کردن، برای فروختن، در نمره ایمو واسط ما روی بردارم ما رکلام میمونیم شه. میگذاریم بعد 12 ماشین فروشی. خب 12 ماشین فروشی نوبتی دوستان عزیز دایوو لانوس هست که چخلی شما میخواستین سالی باریشش 1997 سالی که سودش فروش بنزین گاز رات کار میکنه. ابی موتورش 6 لیتر پراستوی هست، کاروبکاش مکانیکای. ماشین در حالت خوب تکنیکی قرار داد، 4 تا بالون میونه، 4 تا دیسکای خودش، 1 سال حجت کردگی است. فقط امی یک نروشکا میگه کراسکا میکنین خلاص، یعنی که امی کراسکاش اگر خواهید میکنه نمیخواین دیگه همه جاش 100%. این حال قرار دارد در شهر دوشنبه در پایتخت فروخته میشد با نرخ 10000 سومانی که با کانتر دیگه معامله میکنیم. گفتگی ماشین به حد بعد ارزان است دوستان عزیز. اگر کدومتون خریدار انیق باشین اسپید کنین ماشین خرین با ارزان میکنیم. گفتگی رقمشون در پایین ویدیو. شما میتونید که ماشین فروشتون در ما روی کنین رکلام میکنیم. اگر که با شما یگان ماشین در کار باشه در کامنت نویسین که چه خیلی ماشین کدام سال تا چند سومونه ما در ویدیو آینده پیشکشتون میکنیم. خب این بود 12 ماشین فروشی ما. تا ویدیو آینده خدا نگهبانتون.